Умедворастам ки ҳамагитон хуб бошед. Тӯли чанд рӯз мешавад ки дар рекомендация аз пеши ман ҳамон видео мебароянд ки оид ба Тоҷикистон ва муллоҳое ки аз Афғонистон бар зидди ҳукумати Тоҷикистон ва тоҷикон ҷиҳод эълон карданд. Ҳамин гуна видео мебароянд. Ман албатта кӯшиш мекунам ки ба сиёсат дахолат накунам ва ба бизнесу ба кору фаъолияти худ банд бошам. Аммо яъне баъзе мавзӯъе ҳаст ки ҳар як фарди ватандӯст, ҳар як фарди миллатдӯстро намегузорад ки бетараф бошад. Ва ман ба ҳамин хотир хостам ки ҳамин мавзӯъ каме равшанӣ андозам. Ва тоҷикон албатта бисёр миллати исломдӯст ҳастанд, аммо дар баробари исломдӯст будан бисёр мардум ҳамон аксарияташ мардуми сода аст ва аз ҳамин содагӣ мо истифода карда мардуми бегона бо ҳар роҳу восита мехоҳад ки ба мо зарар расонад ва аз ислом сӯистифода карда мехоҳанд ки ба мо зарар расонад. Ва дар ҳолате ки дар Афғонистон яъне мушкилиҳои бениҳоят зиёде аст ки муллоҳои Афғонистон ин чиза нодида гирифта аз гиребони худ бӯй намекунанд ва мехоҳанд ки чӣ гунае ки дар Афғонистон нотинҷӣ аст, ноозодӣ аст, мехоҳанд ки Тоҷикистонро ҳамин гуна бинанд. Аммо худое накарда ин кор ҳеҷ вақт нахоҳад шуд ва мардуми мо бояд зирак бошанд, бояд ҳушёр бошанд, бояд бо чашми ақл нигаранд ва бояд муқоиса карданро омӯзанд. Дар ҳолате ки дар Афғонистон духтарфурӯшӣ, ливотагароӣ, нашъафурӯшӣ дар авҷи аъло аст. Тамоми давлатҳои дунёро айни ҳол Афғонистон бо маводи мухаддир таъмин карда истодааст. Ин чизҳоро муллоҳои Афғонистон нодида мегиранд. Бар зидди ин гуна одамо ҷиҳод эълон намекунанд, аммо бар зидди як миллате ки 99%аш, як давлате ки 99% мусулмон аст, бар зидди ин гуна давлат ҷиҳод эълон мекунад. Ва дар ҳолате ки масалан ҷиҳод метавонист ки бар зидди яҳудҳо, бар зидди исроилиҳо ки мардуми мусулмон бисёр мардуми бегуноҳи Фаластинро кушта истодаанд, ки даҳҳо ҳазор нафарҳо кӯдаконе ки ҳатто дар Гавҳора аст кушта шуда истодаанд то ҳол. Ва занҳои бегуноҳ, кӯдакони бегуноҳ, калонсолон, пирони бегуноҳро кушта истодаанд. Бар зидди онҳо ҷиҳод эълон намекунанд. Ва дар ҳолате ки дар Панҷшер қатли он шуд, вақте ки ҷанги Толиб бар зидди муқовимат буд ва дар онҷо дар Панҷшер қатли он карданд, кӯдаконро ҳатто куштанд, занҳоро куштанд, пиронсолонро куштанд. Ман ҳатто дида будам як видеое ки ҳатто кӯдаконро занҷирбанд карда буданд, кӯдакое ки ҳеҷ тифли бегуноҳ аст, ҳеҷ гуноҳе надорад. Ва дар он ҳолате ки қатли он карданд он мардуми тоҷикро, бар зидди онҳо барои чӣ ҷиҳод эълон накарданд? Ин муллоҳое ки ҳозир аз Афғонистон аз минбарҳои баланд ин гуна гап мезананд. Ва бисёр як мардумро мехоҳанд ки гумроҳ кунанд, дар ҳолате ки 20 нафар зиёд духтаракҳои ҳазораро куштанд, ки онҳо бесатр буданд, онҳо сатр доштанд, чӣ гуноҳ доштанд? Фақат гуноҳашон аз он буд ки онҳо ҳазора буданд ва дар даст китобу дафтар яъне мехостанд ки таълиму илм гиранд. Ва ин як бениҳоят мехоҳанд ки аз содагии мардум истифода кунанд ва аз зудбоварии мардум, аз ҳиссиёти, яъне мардуми мо бисёр мардуми ҳассос аст. Аз ҳамин хотир онҳо мехоҳанд ки ин чиза истифода кунанд. Аммо мо бояд ҳушёру зирак бошем, чунки ин як ман фикр мекунам ки мушкили онҳо мушкили қавмӣ аст. Чунки масалан барои чӣ онҳо бисёр роҳбаро, олимо, Аҳмадшоҳи Масъуда куштанд. Аҳмадшоҳи Масъуд мусулмон буд. Устод Бурҳониддин Раббониро куштанд ки он кас ҳам мусулмон буд. Ва
дар ҳолате ки дар Тоҷикистон ба таври қонунӣ яъне ҳиҷоб манъ нашудааст, фақат роҳбари давлат пешниҳод карданд ки либосҳои тоҷикона пӯшанд духтарои мо ва ҳамон ҳиҷоб ҳам бошад ба тарзи арабинею, яъне чихеле ки ҳамон бибиёи мо, ниёгони мо мепӯшиданд ки онҳо ҳам алҳамдулилла мусалмон буданд ва ба таври тоҷикона пӯшанд, либосҳои тоҷикӣ пӯшанд ва фарҳангу тамаддуну расму русуми тоҷиконаро ба дигарон нишон бидиҳанд ва фикр мекунам ин иқдоми бениҳоят хуб аст ва гарчанде ки ман дар дигар давлат ҳозир зиндагӣ мекунам, аммо ман албатта аз ҳамин ҷо сиёсати пешгирифтаи роҳбари давлатро пуштибонӣ мекунам ва як роҳбари меҳрубон аст, як роҳбари ғамхор аст. шукри худо бо шарофати ҳамин кас буд ки мо тавонистем мактабҳои хубтаринро хатм кунем, университетҳои беҳтаринро хатм кунем ва дар Тоҷикистон як беҳтарин шароите аст барои кор, барои фаъолият, барои бизнес, барои зиндагӣ ва мо бояд ношукрӣ накунем, мо бояд сипосгузор бошем ва албатта аз сиёсати пешгирифтаи роҳбари давлат мо бояд пуштибонӣ кунем. боқӣ саломат бошед.